ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабаргузоришҳо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани сафари расмӣ ба ҷумҳурии Узбекистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони энергетика ва захираҳои об, кишоварзӣ, нақлиёт, фарҳанг, саноат ва технологияҳои нав, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, раиси Бонки миллӣ, президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, сардори корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон, раиси иттифоқи Тоҷик матлубот, раиси вилояти Суғд ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади анҷом додани сафари расмӣ вориди шаҳри Тошканти пойтахти ҷумҳурии Узбекистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Тошкент меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба меҳмони олиқадр гулдастаи тару тоза тақдим карда шуд. ба хотири истиқболи сазовори меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди зинапояи ҳавопаймо роҳрави қолинии сабз густурда шуда, дар ду канори он горди фахрӣ саф ороста, майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатии ҳарду кишвар, аксҳои сарони давлатҳо ва шиорҳои тараннумкунандаи дӯстӣ, ҳамкорӣ ва ҳамҷавории Тоҷикистону Узбекистон оро ёфта буд. дар назди роҳбарони давлатҳо гурӯҳи дӯстрӯякон дар васфи дӯстии Тоҷикистону Узбекистон шеър хонданд. баъди анҷоми маросими истиқбол дар толори пазироии меҳмони олимақоми фурудгоҳ мулоқоти сарироҳии самимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев баргузор гардид. сарвари кишвари мизбон муҳтарам Шавкат Мирзиёев меҳмони олиқадр, дӯст ва бародари арҷманди худ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Узбекистон хайрамақдам гуфтанд. ҷонибҳо изҳори боварӣ карданд, ки натиҷаҳои ин сафар барои рушду густариши муносибатҳои дӯстию ҳамҷаворӣ ва ба манфиати мардумони ҳарду кишвар неку назаррас хоҳад буд. имрӯз дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанги мардуми узбек дар боғи Узбекистони нав назди муҷассамаи истиқлолият гулчанбар гузоштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Узбекистон Абдулло Орипов ва раиси шаҳри Тошкант Ҷаҳонгир Ортиқхоҷаев ҳамроҳӣ карданд. баъди анҷоми маросими гулчанбаргузорӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз боғи Узбекистони нав боздид ба амал оварданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки боғи Узбекистони нав ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии Узбекистон бунёд шудааст. дар маҷмаи истиқлол тавассути бунёди иншооти муосир дастовардҳои мардуми дӯсту бародари узбек давоми 30 соли соҳибистиқлолии кишвар, таърихи рушду густариш ва пешрафту тараққиёти давлати миллии Узбекистон таҷассум ёфтааст. майдони умумии боғ 105 гектарро ташкил дода, дар он гулу дарахтони ороишӣ шинонида шудааст. фаввораҳо, роҳравҳои зебо, муҷтамаи истиқлол ва дарахтони нодир аз ороишоти асосии боғи Узбекистони нав мебошад. баъди шиносоӣ бо ин макони дилфиреб президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Узбекистон рушду шукуфоӣ ва ба мардуми дӯсти узбек комёбиҳои беназир орзу карданд.
это всех наших репрессионеров похоронили. И которые у нас самые хорошие. Долгие годы работал с Исламом? Да. имрӯз маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди қасри кӯксарой сурат гирифт. меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи ифтихорӣ даъват карданд. маросими истиқболи расмӣ бо гузориши фармондеҳи горди фахрӣ, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштани сарони давлатҳо аз назди қатори сарбозон, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии ӯзбекистон, шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии дуҷониб ҷараён гирифта, бо гузашти низомии ҷузу томҳои горди фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. барномаи ахборро идома медиҳем. қабул шудани ташаббуси ҷаҳонии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сатҳи кишварҳои аъзои созмони милали муттаҳид бори дигар аз фаъолияти босамари тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти экологии сайёра шаҳодат медиҳад. гузориши хуршедаи наҷмиддин. яке аз мушкилоти мубрам ва доғи рӯз ки ҷомеаи байналмилалиро ба ташвиш овардааст, ин норасоии оби тозаи ошомиданӣ мебошад. бояд тазаккур дод ки ҷумҳурии тоҷикистон яке аз давлатҳои фаъоли иштирокчии муносибатҳои байналмилалии обӣ ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии тоҷикистон дар осиёи марказӣ яке аз кишварҳои саргаҳи об аст ва яке аз кишварҳои дорои захираҳои зиёди обӣ аст, вале бо вуҷуди ин ҳам дар минтақаи осиёи марказӣ ва ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба мушкилоти об ва масъалаҳои марбут ба он гузоришҳо ва ташаббусҳои хоса намудааст. ҳамин ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ гузаронида шуд ва ҳамин ташаббусҳо минбаъд ҳам идома ёфтанд. аз чӣ сабаб? аз он сабабе ки ҷомеаи ҷаҳонӣ аллакай ба масъалаҳои марбут ба об ва ҳалли мушкилоти он таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. яъне ба он хулоса омаданд ки бевосита ба ин масъалаҳо таваҷҷӯҳ намудан ва роҳҳои ҳалли онҳоро ҷустуҷӯ намудан барои нафъи тамоми ҷомеаи башарӣ аст. аз соли 2000 ин ҷониб ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббусҳои созанда дар арсаи байналмилалӣ баромад менамоянд ва боиси хушҳолист ки ин ташаббусҳо ки бо ибтикороти бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пешниҳод карда мешаванд, аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хушҳолӣ пазируфта мешаванд. албатта имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба масъалаҳои об дар арсаи байналмилалӣ бо 4 ташаббуси созандаи худ баромад намудааст ки ҳамаи ин ташаббусҳо аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мавриди пуштибонӣ қарор гирифтанд ва дар заминаи ташаббусҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби ташкилоти бонуфузи байналмилалӣ созмони милали муттаҳид қадномаҳои алоҳида қабул карда шудааст ва пайи татбиқи ташаббусҳои мазкур давлатҳои ҷаҳон муаззаф гардиданд. ташаббуси олии намунаи иштироки мамлакати мо дар муносибатҳои байналмилалии обии универсалӣ буда давлатҳои аъзои созмони милали муттаҳидро водор менамояд ки аз муҳокима ибрози андеша ва эълони ӯҳдадорӣ ба иҷрои чораҳои амалӣ гузаранд. маврид ба тазаккур аст ки ташаббусҳои созандаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт бешубҳа мақсади нави стратегии ҷомеаи байналмилалиро ба шарафи ҳаёт ва инсоният муайян намуд. хуршедаи наҷмиддин, умед ёров, душанбе ахбор. боғпарварӣ аз бахшҳои даромадноки соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, он дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва инчунин содироту муаррифии меваҳои хушсифату болаззати Тоҷикистон дар хориҷи мамлакат нақши муҳим мебозад. бино ба иттилоъ то санаи 1 июни соли равон аз хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Ҳисор 98.6 тонна гелос ҷамъоварӣ гардидааст ки зиёда аз 6 тоннаи он ба хориҷи мамлакат содирот карда шуд. Зульфия Раҳимзода гузориш медиҳад.
табиат ва иқлими тоҷикистон бахусус табиати шаҳри ҳисор барои рушди боғу токпарварӣ ва меваҳои хушсифат хеле мувофиқ аст. дар шаҳри ҳисор 758 гектар боғ бунёд карда шудааст ки аз ин нишондиҳанда зиёда аз 200 гектарро гелозор ташкил медиҳад. ба андешаи кишоварзон имсол дар боғҳои хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр сабзишу нашунамои дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла гелос хуб буда нисбат ба солҳои қаблӣ ҳосили меваи гелос хеле фаровон аст. дар ҳудуди хоҷагии деҳқонии абдушукури ҷамоати деҳоти навобод дарахтони гуногуни мевадиҳандаи ба шароиту иқлими ин минтақа мувофиқ шинонида шудааст. имшабу рӯзҳо дарахтони гелос бо навъҳои гуногун ғарқи мева мебошанд ва кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосил машғуланд. тибқи иттилои саҳмдорони хоҷагӣ ҳосили гелосро имшабу рӯзҳо бо нархи аз 3 то 5 сомонӣ ба соҳибкорон дастрас менамоянд ва қисмати боқимондаи онро барои тайёр кардани афшура ва мураббо истифода мекунанд. меваи гелоси хоҷагии мазкур асосан навъҳои маҳаллии серҳосил буда боғдорон талош менамоянд то ҳаҷми меваи хушсифати гелос зиёд карда шуда ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. боғдорони хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри ҳисор барои таъмини бозорҳои ноҳияҳои атроф ва шаҳри душанбе аз ҳар гектар гелозор то 20 тонна гелос ҷамъоварӣ менамоянд. меваҳои дар шароити офтобӣ истеҳсолшудаи тоҷикистон аз нигоҳи экологӣ тоза буда дар хориҷи кишвар харидорони зиёд доранд. то имрӯз аз ҳама хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри ҳисор 98.6 тонна гелос ҷамъоварӣ гардидааст ки аз ин нишондиҳанда зиёда аз 6 тонна гелос ба хориҷи мамлакат содирот карда шудааст. ҳамзамон то 1 июн зиёда аз 6 тонна зардолу ва зиёда аз 3 тонна олу низ аз хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри ҳисор содирот гардидааст. таҷрибаи кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонию инфиродии шаҳри ҳисор дар нигоҳубин парвариш ва ба даст овардани ҳосили хушсифати гелос калон мебошад. ин аст ки ҳамасола кишоварзон аз гелозорҳои минтақаи мазкур вобаста ба иқлим ҳосили гелоси хушсифат хушлаззат ва манфиатбахшро ба даст меоранд. зульфия раҳимзода, баҳодури истам, баҳодури ҳасанзод, ахбор. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон тадбирҳои гуногуни экологӣ таҳти унвони тозагии маҳал роҳандозӣ карда шуда доираи васеи сокинон ҳиссаи арзандаи худро дар беҳдошти муҳити зист мегузоранд. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар асоси нақша чорабиниҳои кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти хатлон имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят таҳти унвони тозагии маҳал аксияҳои оммавӣ гузаронида шуда ба ин восита муҳити атроф тозаву озода гардонида мешавад. тадбири мазкур бо иқдоми бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри бохтар дар маҷмаъаи ваҳдат ки дар даромадгоҳи шаҳр воқеъ мебошад роҳандозӣ карда шуда дар он доираи васеи сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо ширкат варзиданд. тавре масъулон иброз доштанд амалӣ намудани ҳамин қабил чорабиниҳои оммавӣ имкон медиҳад ки тарзи ҳаёти солим ва маърифати экологӣ миёни сокинон тарғиб карда шуда дар ин баробар муҳити атроф тозаву озода гардонида шавад. чихел шумо шоҳид гардед тоза намудани кӯчаву маҳалло аз партовҳо, нарм намудани бехи дарахтон, шинондани ҳар гуна гулҳои мавсимӣ роҳандозӣ гардидааст. дар ноҳияи дӯстӣ низ бо иқдоми бахши ҳифзи муҳити зист аксияи тозагии маҳал гузаронида шуд ки дар он даҳҳо нафар ҷавонони табиатдӯст фаъолона ширкат карда ҳиссаи муносиби худро дар тозаву озодагии шафати роҳҳои мошингард ва боғу дигар маконҳои истироҳативу фароғатӣ гузоштанд. ба андешаи мутахассисони соҳа таи солҳои охир дар тамоми дунё ба ҳифзу беҳдошти муҳити зист махсусан баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда мешавад, зеро он ба некуаҳволӣ ва саломатии одамон марбут мебошад. масъулини бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи дӯстӣ ният доранд ки минбаъд низ бо ҷалби васеи сокинон ва кормандони касбу кори гуногун чунин иқдомҳои солимгардонии муҳити атрофро дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия анҷом диҳанд. зеро ба андешаи мутахассисон ташкили пайвастаи шанбегиҳо, шинонидани дарахтон ва гулҳои рангоранг ин шаҳодат аз ривоҷ ёфтани маърифати экологӣ дар шуъури мардум дарак медиҳад. маърифати экологии аҳолӣ зинаҳои гуногунро дар бар гирифта аз тарбияи экологӣ то мактабӣ ва табақаҳои васеъи аҳолиро дар бар мегирад. мо тавонистем ки дар дили ҳар як хонанда як ҳисси табиатдӯстӣ, ҳисси тоза кардани муҳити атрофро ворид созем ва бо ҳамин мақсад маърифати экологии онҳоро баланд бардорем.
бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи муҳити зист бо иқдоми бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи абдурахмони ҷомӣ низ аксияи оммавии тозагии маҳал гузаронида шуда, дар он сокинон, кормандони касбу кори гуногун ва ҷавонону наврасон ширкат намуданд. сокинони тоҷикистон хуб эҳсос мекунанд ки тозаву озода нигоҳ доштани макони зисти худ гӯшаи ноободеро ба гулистон табдил додан ва муносибати ғамхорона ба олами набототу ҳайвонот аз муҳимтарин рукнҳои дӯстдориву эҳтиромгузорӣ ба ватан модар аст. дар партави сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат ки як ҷузъи муҳими он ҳифзи муҳити зист арзёбӣ мешавад, мардуми шарифи вилояти хатлон барои боз ҳам тозаву озода намудани роҳу кӯчаҳо, хиёбон, маҳаллаҳои зист, соҳили дарё, ҷӯйборҳо ва дигар манбаъҳои обиву маконҳои ҷамъиятӣ пайваста саҳм гузошта бо маданияти баланди экологӣ дар ҳифзи табиати диёри азиз нақши муҳим мегузоранд. ما اهل آموزگاران کوشش به خرج داده ایستادیم که نسل نورس را در روحیه بلند وطن دوستی، خویشتن شناسی، حفظ نمودن ارزش های ملی و همچنین بلند برداشتن معرفت اکولوژی و تازگی حفظ محیط زیست همه وقت تعلیم و تربیت نموده و در روحیه آنها این ارزش های معنوی را بلند برداریم. ҳадафи барномаи давлатии комплексии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ҳам аз ташаккули ҷаҳонбинӣ, тарзи ҳаёти нави ҷомеа, беҳтар намудани ҳолати муҳити зист ва фароҳам овардани шароити мусоиди зисти аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон иборат буда, дар ҳамин доира аз ҷониби сохторҳои марбута тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ карда мешаванд. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабарҳо дар нашрҳои минбаъда ошно месозем. саломат бошед.